Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз ман ба шумо нишон медиҳам ангури пахтақандро, кишмиши пахтақанд дар боғи ман аст. Кишмиш бовар мекунед, бӯи пахтақанд аллака расид дар димоғи ман. ин кишмиши пахтақанд аст. ҳоли ман нахӯрдам бӯи димоғи пахтақанде ки дар парк кӯдакода метавонанд, кишмиши ирис анамин дар димоғи ман аллака расид. агар ман дар димоғам расид инқадар ба ҳаяҷон намеомадам. ана бинед, ин кишмиш аст. кишмиши пахтақанд хушояш калон хушои хуб дорад. ман ако инро намекушоям, ана инҷаш як донашро мегирам, ду донашро ва мебинем. мана кишмиши майдани, кишмиш калон, донашро дидед? ба гумонам ин бомазатарин ангури дунё. О, бача, ба мазатарин ангури дунё. 200 нест, 300%. Айн ба маза ангур намеёбед. Пахтақанд бӯи атр ҳам намекунад. бӯи ягон вайна, бӯи фақат карамели ирис мекунад ё пахтақанде ки қанде ки месӯзонед ку хурӯзак, ана ҳам мазаро ҳам дорад. афташ назорногир дар аввали боғ аст, ҳеч ка ина намечинад. манам боварӣ дорам ки ҳеч ка намечинад. ҳама сурхи калонро мечинаду ин назарногирро ҳеч ка намечинад. ҳар худо бо шукр. оянда адент бисёр мекунам. қаламча меёбам барои харидорҳо. меваяш нест, чӣ мегӯям, ниҳолаш нест, қаламчааш меёбам ва қаламчаи сабзашро вақти пайвандам меёбам барои фурӯш. аз ин соли оянда зиёд мекунам, такрор мекунам. ангури бомазатарини дунё ба фикри ман, не фикри дигарҳо ҳам ҳамин хел буд. украинҳо дигарам фикри ҳамин хел буд. мана азизони дил, аз ин метавонед пайванд кунед. кишмиши пахтақанд, кишмиш буданашро нишон диҳам. бонон гишията гирам бо қадари ба маза шудаст, қадари ба маза шудаст. ҳозир ман ҳаминро дубулак мекунам, нишон медиҳам ба шумо. бо қарс мекунаде. якум класс, яъне ки на рудимент дораду, на ягон чизи дигар. якум класс, дидед бачаҳо? дар таги дандонатон мекафад. обаш қасе. ана ин буд ангури бомазатарини дунё. рафиқон, қаламчаашро аз ман метавонед ҳамин зимистон харидорӣ кунед, дар замин шинонед ё пайванд кунед. 30% марҳамат. ако бисёр набудагист, ягон 10-15 қаламча метиҳад, барои ки ин пайванди соли гузашта аст. ҳаминҷо пайвандаш аст. хай камубеш навда дорад. мумкин 10-15 то 20 қаламча шавад, ба ҳама намерасад. ин номаш пахтақанд ба забони англисӣ ҳам котон кенди, яъне пахтақанд. номи асосиашро тарҷима кардем, шуд пахтақанд. ин ангурро хӯрдаги одам ба ҳаяҷон мебиёяд. раҳмат ба диққататон. саломат бошед.